салому гарми ҷӯшон ба ҳар яку ҳар якатон бародарони азиз, хуш омадед ба канали Специалист ТВ ки бо шумо ҳастам Устод Хушбахт. Читаре ки ба шумо маълум аст бародарони азиз, мо дар яъне дохили кор ҳастем ва ин ҷое ки мо истодагӣ ҳастем, инҷо сеюм этаж аст бародарони азиз, яъне криша. ва мо ҳозир чӣ кор мекунем? Ламината сар мекунем. Краскаро буд кардем, яъне чӣ хеле ки мебинед криша омадаги аст. рафтаги аст, ҳамон фигурни рафтаги аст ва мо ламината сар мекунем. Бо диққат тамошо кунед то охири навора, дастгирӣ фаромӯш накунед бародарони азиз. Мо ламината сар мекунем. Иншоалло ман боварӣ дорам ки даҳонаи шумо мақбул мешавад.